идомаи хониши романи вафо. боби бистум. ҳай худатонро орою торо додедия даҳбошӣ, магар ба хонаи арӯс рафта истодаед? гуфт дадабой ба сартарошхонаи бемористон даромада ба Сафар, ки дар курсии сартарош менишаст. аз ягон чиз хушк мемондагӣ бар ин қадар саросима нашав, ҳоло барвақт, ҷавоб дод Сафар. охир 4 кас ба як худи ту мунтазир аст. боз пурсид дадабой. айн момент, гуфт сартарошзани фарбеҳи кулула ба дадабое, ки бетоқатона дақиқа ба дақиқа ба сартарошхона даромада мебаромад. ин аммамуллоят ба кадом забон гап мезанад, даҳбошӣ? пурсид дадабой. ба забони немисӣ. як дақиқа сабр кун, мегӯяд. чаро акнун бо ман немисӣ гап зад? гуфт дадабой бо тааҷҷуб. туро аскари ҷангида албатта забони немисиро медонад гуфта фикр кардагист. афсӯс, ки намедонам, набошад немиси бадастафтодаро аввал худам пурсиш мекардам, гуфт дадабой. дар болои ҳамин гап дар дасти сартарошзан қайчи чих карда диққати дадабойро ба худ кашид. дадабой ба назди оина омада ба чеҳраи Сафар нигоҳ кард. эҳе, боз ин чӣ одати нав? ҳа, ин ҳам як ҳавас ҷура. ана ин оим гуфт, ки мӯйлаб монед ба шумо мезебад. ман ҳам не нагуфтам. биё майлаш аз бемористон як нишона гирем. аз афташ кам Чапаев ҳам шуданӣ, гуфт дадабой. хайр, одам мисли Чапаев шавад магар бад аст? кирои шудан фақат бо мӯйлаб мондан не. худаш бар ин фармондеҳи номдор шавӣ, ана сонӣ кас қоил мешавад, гуфт дадабой. сабр кун, дар ин ҷанг аз ману ту бар ин касоне, ки пештар ба даст ягон бор туфанг нагирифтаанд, чунон фармондеҳон бароянд, ки ҳама қоил шаванд. ҳамин қадар дар ҷанг гашта, ғайр аз ту бар ин даҳбошиҳо дигар аз худамон ақаллан ягонта командири взводро ҳам надидаам. ана ман гуфтам, ту шунидӣ. аз лейтенанти хурд то полковнику генералҳоро набинӣ, гапам бекор, гуфт Сафар. Сафар аз ҷояш бархоста ба сартарошзан ташаккур хонду пилоткашро пӯшида ба тарафи дар роҳ гирифт. дадабой аз ноки пой то сар ба сарпои қиёфаи хеле лоғаршуда ва рангпаридаи вай бо диққат нигоҳ карда ба таври ҷиддӣ гуфт. баъд аз ин мӯйлаб акнун тамоми исту бистат полковникзеб шудаасту, лекин ана ин нишонаҳои даҳбошигӣ камтар халал расонида истодаанд. хайр, рафтем, ба ту як гап нарасад, то он сари дунё гирифта мегурезӣ, хандида ҷавоб дод Сафар. оббо, гуфт дадабой баробари вай қадам монда. даррав мизробатон ҳам полковникӣ шуд кӯ? онҳо берун баромаданд. дами дари ҳавлии бемористон як захмдори палатаи Сафар, ҳамон марди ҷингиламӯи китобхон, ки насабаш Игнатьев буда, дар гиребонаш нишонаҳои старшинагӣ дошт, боз як Гуревич ном сержанти беларус, ки ҳанӯз ангуштони дасти чапаш докапеш буданд, ва Юлчи ном узбекбача дар харак бо ду се ҳамшираи тиббӣ, ки ба гусели онҳо баромада буданд, суҳбаткунон менишастанд. баробари аз дар намоён шудани Сафар ва дадабой, ҳамаи ҳозирон ба онҳо нигоҳ карда қариб бо як овоз гуфтанд. ана домод ҳам баромаданд. арӯз канӣ? пурсид дадабой ба ҳамшира Зоя Павловна нигоҳ карда. Зоя ҳиҷолатомез ҷавоб дод. ман аз куҷо донам? балки аз ман шумо беҳтар медонед. агар маро домод мегуфтанду арӯсам кӣ гӯён мепурсиданд, гуфт дадабой ба Зоя наздиктар шуда, аз барои худо бе ҳеҷ фикру хаёл шуморо нишон медодам. дигарон хандиданд. старшина Игнатьев гуфт. агар Зоя туро нахоҳад чӣ? дадабой
ба чеҳраи Зоя нигоҳ кунон оҳи дарозе кашиду ҷавоб дод: «Эҳ, дасткӯтоҳии ман ҳам дар ҳамин. Агар шаҳри худам мебуд, рост дуздида ҳам мегурехтам». Худоро шукр, ки гуфт Зоя хандида, дар Сталинобод ҳамин хел нашудааст. «Ҳа, рост, дар Сталинобод ку қариб 6 моҳ дар як қисм будем», илова кард Сафар. «Дар Сталинобод саҳар рафта хуфтан меомадему ин оимчақати дурустакак рӯбарӯ намешудем», гӯён дадабой тораф ба Зоя наздиктар менишаст. «Дар госпитал бошад, ғайр аз хӯрда хоб кардану роҳати ҷон ёфтан дигар ҳеҷ кор надоштаем». Зоя Павловна аз гапҳои дадабой тораф зиёдтар ҳиҷолат кашида, худашро аз паҳлӯи вай дуртар мекашид ва ба Сафар наздиктар мешуд. Сафар бошад, ба Зоя осуда ва ором нигоҳ мекард. аз ин рафтори Сафар дадабой дар ҳайрат мемонд. «Даҳбошӣ, дар баданат ҳеҷ оташи ҷавонӣ дорӣ? Ин кабутарро бин, худаш ба паҳлӯяд парида равад ҳам ҳайкал бар ин аз ҷояд намеҷунбӣ. Эд доде, охир ба уболи ҳамин фаришта мемонӣ ҷура. Охир ту югити сероташ, худатро маъқулаш кунонда натавонӣ, магар ман айбдор», гуфт Сафар. Зоя дар мобайни ҳардуи онҳо истода гуфт: «Як чиз гӯям, гӯш кунед, рафиқон. Чӣ мешуд, ки нисфи маҳмаддонии дадабой дар Сафар, нисфи камгапии Сафар дар дадабой мешуд, а?» Дадабой аз гапи Зоя ранҷидагӣ бар ин худашро дуртар кашиду хомӯш монд. Дар ҳол старшина Игнатьев тағйирёбии авзои ӯро пай бурда гуфт: «Ана, худи ҳозир дадабой гуфтаи шуморо кард». Зоя ҳам дар ҳол абрувони дарҳамкашидаи дадабойро дида, ба наздаш рафта, барои ростӣ ранҷидани вай хушомадкунон ба китфаш даст монда гуфт: «Даррав аз ҳазли ман ранҷидед». Дадабой қасдан худашро боз ҷиддитар нигоҳ медошт. Зоя бошад, то рафт нармтар гап мезад. «Бо ин табиати нозуки занона шумо ки ҷабҳагӣ мегӯяд». Дадабой боз гап назад. Дигарон ҳам ба ин рафтори вай бо завқ нигоҳ мекарданд. Зоя зур мезад, ки ӯро ба гап дарорад. «Хайр, биёед акнун оштӣ», гӯён Зоя дасти дадабойро ба дасти худ гирифт. Дадабой ҳам вазъияти ҷиддии худашро дигар нигоҳ дошта натавониста хандид. «Офарин, аскар», гуфт сержант Гуревич. «Ана ин устувориро бинед, боз охир маҷбур кард, ки худи Зоя Павловна хушомад занад». аз дари калон комиссари бемористон бо ҳамроҳии духтури калон Алексей Дмитриевич Романов баромада омаданд. Сафар ва шариконаш онҳоро аз ҷояшон хеста дар вазъияти низомӣ пешвоз гирифтанд. Романов ба Зоя Павловна ва ду ҳамшираи дигари тиббӣ бодиқат ва ҷиддӣ чашм дохт. ҳамшираҳо дарҳол худро ба як канор гирифтанд. Комиссар ба қиёфаи рамидаи ҳамшираҳо табассумкунон нигоҳ карду ба ҷанговарон муроҷиат кард. «Хуш, бародарон, акнун боз ба ҷабҳа?» «Ҳа, рафиқ комиссар, ба ҷабҳа», ҷавоб дод старшина Игнатьев. «Бисёр хуб, муваффақият металабам. Моро ҳам фаромӯш накунед. Аз корҳои ҷангии худатон навишта истед». «Албатта, рафиқ комиссар, менависем», ҷавоб дод боз Игнатьев. «Хуб, хайр», гуфт комиссар, дасташро ба хайрхош дароз кард. «Иҷозат диҳед ба ҳаматон роҳи сафед ва муваффақиятҳои ҷангӣ орзу намоям». Комиссар ба Сафар даст дароз кард. Дигарон ҳам навбат ба навбат бо комиссар ва сардухтур Алексей Дмитриевич Романов хайрухуш карданд. навбат ба ҳамшираҳои тиббӣ омада буд, ки онҳо ҳам бо шифтёфтагони худ самимона даст фишурда хайру маъзур мекарданд. вақте ки дадабой ба назди Зоя Павловна омад, вай дасти ӯро дошта ба чеҳраи ба худ зебанда
ба чашмони ҳалими кабудчатоби сермижгони ӯ якдам хомӯш нигоҳ карда, баъд ӯро бусиданӣ шуд ва лабашро ба сӯи лабони духтар наздик бурд. дар пеши сардорон хуб нест дадабой монед гӯён, зояд дасташро ба синаи дадабой монда, ӯро наздик шудан намемонд. дадабой бошад беибо ба тарафи духтур Романов нигоҳ кард ва аз вай пурсид: рафиқ духтур, иҷозат диҳед ҳамин ҳамшираи ба ман мисли хоҳар дилсӯз кардаро дар охирин дақиқаҳои хайрихуш аз дили соф як буса кунам. боз ҳама хандиданд. духтур Романов аз ҳайрат чашмонашро калон гушода, хайр чӣ гуфта буд, ки дадабой боз бо зур лабашро ба лаби зоя бурда, ӯро сахт бусиду ба забони тоҷикӣ гуфт: эҳ чӣ ширин, асал гӯям ҳам кам. агар зинда бошам, баъд аз ҷанг худам шуморо аз он сари дунё бошад ҳам кофта ёфта нагирам, номам дадабой набошад. ҳозир то дидана, хайр. онҳо аз госпитал ба шаҳр баромада, ба бандаргоҳе, ки дар он ҷо кемаҳои Волга меистоданд, омаданд. дар ин ҷо ҳуҷҷатҳои худро ба сардори бандар нишон дода, барои савори киштӣ шудан ба батальони захмдорони шифоёфта рафтан, ки дар шаҳрчаи вилояти Сталинград, Дубовка воқеъ буд, иҷозат гирифтанд. қарибии ғуруби офтоб аз тарафи Саратов ба бандаргоҳ киштие омад, ки болояш пур аз борҳои ҳарбӣ буд. сардори бандаргоҳ ба ҳамаи касони ба тарафи Сталинград равона фармон дод, ки ба ҳамин киштӣ савор шаванд. ва агар мабодо ба вай ҳуҷуми ҳавоӣ рӯй дода монад, дар киштинишастагон бояд ҳам борҳои худашон ва ҳам борҳои ҳарбиро аз хавф эмин дошта, аҳлона амал намоянд. ҳамин тавр Сафар ва дадабой дар умрашон аввалин бор ба саҳни киштӣ қадам монданд. онҳо ба болои қутиҳо, ки рӯи ҳам қатор чида шуда буданд, баромада, болопӯшу борхалтаҳои худро партофта, акнун хотирҷамъ дароз кашиданӣ буданд, ки ба ногоҳ киштӣ гудоки бетанаффус дода, аз чор тараф бонги хатар баланд гардид. касе аз бандар истода ба воситаи карнаи кӯтоҳи тунука бо овози ғафсаш ҳамаро барои ба паноҳгоҳҳо гурехтан даъват мекард. дар мобайни як-ду дақиқа бандаргоҳ бозор бар ин серҳаракату серғавғо шуда, ҳамону одамон аз чашм ғоиб шуданд. Сафар ва дадабой аз қафои ҳамроҳони худ болопӯшу борхалтаи худро дар болои пароход монда, боз ба бандаргоҳ давиданд. вақте ки Сафар аз роҳи тахтагини бандаргоҳ ба тарафи чап медавид, дасти сахти касе аз китфи ӯ маҳкам дошта, ба як сурохе, ки як одам ба зур меғунҷид, тела дод. Сафар бо синааш ба болои касе парӯ шуда афтода буд, ки аз зери вай овози пиразане шунида шуд: аз бомба бештар дар таги пои одамҳо монда намурем хоб буд. Сафар синаашро дарҳол боло бардошта, сарашро ба шифти заминкан сахт зада гирифт ва баъд боз ба болои пиразан бо эҳтиёт парӯ шуда гуфт: оча, хафа нашавед, дар торикӣ ҳеҷ чизро надида мондам. худат кистӣ? пурсид кампир. аскар. аскар бошӣ ҳам аз афташ одами ин ҷой нестӣ, аз гапзаниҳоят маълум. аз тарафи Осиёи Миёна будагист, гуфт боз касе аз пешгоҳ бо овози мардона. ҳа бале, аз Тоҷикистон мешавам, гуфт Сафар. бинед, Гитлери хонасохта мисли он ки хонаи занбури асалро вайрон карда бошад, одамонро аз куҷоҳо ба куҷоҳо саргардон кард, гуфт кампир бо садои раҳмдилӣ ва худ ба худ ғурғур кард. инҳо ҳам ба ҷанги Сталинград бояд омада бошанд, илова кард мардак. ҳа, аз бемористон имрӯз баромадем, ҷавоб доданд. Сафар
аз мушаваши инсу онсу ҷунбида бояд ба Сталинград равем, гуфт. захмдор будӣ? Пурсид кампир ва худашро ба мобайни се-чор каси дигар, ки дар заминкан кулула шуда менишастанд, зичтар кашида барои сафар якду ваҷаб ҷой холӣ карду боз гуфт. барвақттар намегӯӣ, писарам? Мана биё аз ин ҷо биншин. дар ин хел вақтҳо дар мо тангӣ айб надорад, мегӯянд. раҳмат, оча, ба ҳузур нишастан гиред, гуфт Сафар. бишин, бишин, писарам, таклиф кард кампир. ташаккур ба ту, ки аз ҳамин қадар ҷойи дур ҷони ҷавонатро дареғ надошта, барои аз сарамон нест кардани ин балои азим омадаӣ. Сафар дар паҳлӯи кампир дузону ба замин нишаста буд, ки ба димоғи вай нафаси гарм ва бӯи модаронаи кампир расид. вай дарҳол модари худро ба хотир овард. писаракам, оча даду дорӣ? Пурсид кампир. як оча дорам, гуфт Сафар. бечора модарат ҳамин шабу рӯзҳо дар чӣ ҳавол бошад? Сафар ба кампир ҷавоб гардоданӣ буд, ки аз ким куҷо шағол бар ин улос кашидани ҳавопаймоҳо ва пас аз он болои ҳам губ-губ таркиш шунида шуд. баробари ҳар як таркиш заминкан ларзида, аз шифту деворҳои он хок мерехт. ҳама аз рӯи одат сарашонро ба мобайни ду зону кашида, боз зиёдтар бо ҳамдигар ҷафс мешуданд. кампир дуо хонда мегуфт: худо илоҳӣ ба ҷони ин ҷавонҳо раҳм кунад. ба ҳамин гирду атроф бомба партофта истоданд, гуфт мардаки дар пешгоҳ нишаста. эҳтимол ба пойгоҳи нафт бошад. ба онҳо пойгоҳи нафту кӯдакӣ дар гаҳвора ҳарду баробар аст, гуфт кампир бо ҳаяҷон. коре карда одам кушанду бас аст, лаънатиҳо. онҳо боз қариб 15-20 дақиқа ҳамин тавр бо ҳамдигар ҷафс нишаста, ба овози нофорами ҳавопаймои немисҳо ба таркиши гоҳ паст, гоҳ баланди бомбаҳо гӯш фаро медоданд. баъд аз 5-10 дақиқаи хомӯшӣ мард аз ҷояш ҷунбида гуфт: худашам дар шаҳр ҷои бомба наафтода намонд. ана хезед, амри таваққуф ҳам доданд. хона ба хона рафта дидан дар кор, ки кӣ ҳасту кӣ нест. баъд аз бомбаборон шаҳрро чунон дуд ва чангу хок зер карда буд, ки Сафар аз заминкан баромада ҳеҷ касро дида наметавонист. мардум ҳамдигарро ҷиғ мезаданд. аз байни ин садоҳо касе Сафарро ҳам фарёд мекард. Сафар аз ҷои истодааш бо овози баланд ҷавоб дода, ба сӯи ҳамон каси ӯро ҷиғ зада 10-15 қадам монда буд, ки аз рӯ барояш старшина Игнатьев, Дадабой, Юлчӣ ва Гуревич баромаданд. зинда ҳастӣ? Пурсид ба кадоме. зинда, бе ҳеҷ нуқсон, гуфт Сафар. мегӯянд, ки ба амбори нафт ва ба бемористони мо ҳам бомба афтодааст, гуфт Игнатьев. кӣ гуфт? Пурсид Сафар. ҳозир шунидам, одамон ба якдигар мегуфтанд. рафта хабар гирифтан лозим. чӣ гуфтӣ? албатта, ҷавоб дод Сафар. аз кема намемонем? Пурсид Юлчӣ. аз инаш монем, бо дигараш меравем, ҷавоб дод Дадабой бо бетоқатӣ. мошинҳои ба ҳамон су мерафтагӣ ҳам бисёр, ба ягонташ савор шуда меравем. 5 рафиқи ҷангӣ аз кема борхалта ва болупӯшҳои худро гирифта ба сӯи бемористон баргаштанд. аз дуду чанги шаҳр нафаси одам танг шуда, кас дам ба дам месулфид. даме ки 5 нафар ҷанговар ба дари бемористон рӯбарӯ шуданд, ба гӯши онҳо аз ҳавлии он фарёду нола расид. аз дарвозаи бемористон захмдорони хунолудро ба замбалҳо ва баъзеҳоро ба китфашон бардошта ба кадом як тараф мекашониданд. аз берун аз оғӯши дуду чанг як паҳлӯ фурурафтаи бинои дуошёна ба чашм мерасид. палатаи мо ҷураҳо, гӯён
Игнатов бо изтироб ба ҳавлии бемористон давид. Аз паси вай дигарҳо ҳам давиданд. дар рӯи ҳавлӣ мардуми сафедпӯш гоҳ одам, гоҳ чизу чораҳои дигарро бардошта медавиданд. дар пеши зинаи дари даромади бино захмдорони бисёреро, ки зинда ё мурдани будани онҳо фарқ кардан душвор буд, баъзеашонро ба паҳлӯ, баъзеашон рӯболо ва баъзеи дигарашон рӯ ба замин мехобиданд. аз байни ғалоғула овози буррои комиссар ба гӯш мерасид. «Зоя Павловна дар куҷост?» мепурсид комиссар. баробари шунидани номи Зоя, Дадабой, Игнатов ва Сафар ба тарафи дар давиданд. назди ҳамон хараке, ки имрӯз дар он 5 нафар шифоёфтагон соатҳои охирини меҳмонии худро гузаронида буданд, шахси сафедпӯше ба рӯю синаи як захмдор пару хобида буд. Игнатов давида рафта аз ду оринҷи дастони вай дошта, оҳиста бардошта буд, ки як нуги рӯймулчаи сафеди ба сараш басташуда субҳ сурх хунолуд намуд. аз паси Игнатов Сафар ва Дадабой аз пой миён ва сари ӯ дошта ба болои харак хобониданд. аз қафои онҳо Гуреевич ва Юлчӣ омада захмдори қазоқро, ки рӯю синааш хунолуд буд, оҳиста бардоштанд. вай чашм кушод. «Зинда ҳастӣ, ҷулдош?» пурсид Юлчӣ ва ҳамроҳи Гуреевич ӯро ба як тараф гирифта бурданд. Игнатев, Сафар ва Дадабой ба болои сари Зоя хам шуда ва чеҳраи коғазбарин сабсафеди ӯ чашм дохтанд. «Зоя Павловна», гуфт оҳиста Игнатев. «Зоя», гӯён Сафар бо нуги рӯймоли Зоя хуни чакаи ӯро пок мекард. Зоя бо як нолиши ҳазин оҳиста чашм кушод. дар ҳамин вақт Дадабой ба болои сари вай наздиктар хам шуда бо меҳрубонӣ ӯро ном гирифт. «Зояҷон». Зоя ба ҳар сеи онҳо давонда бо чӣ хаёле бошад, ки табассум карданӣ шуд, вале лабҳои хунпаридаи беҷони вай наҷунбиданд. ин табассуми ӯро мисли ҳарвақта ду чоҳаки хурдакак, ки дар ду тарафи лабони маҳини вай ба зур намоён мешуданд, ифода карданд. «Зинда ҳастед?» пурсид бо овози ларзон хеле паст Зоя, ва ҳамон замоне, ки аз онҳо ҷавоби тасдиқро гирифт, ду қатраи калони ашк мижгонҳои дарози ӯро тар карда, аз ду бари рухсораш ба гардани хунолудаш лағжиданд. баробари вай дар чашмони ҳар се ҷанговаре, ки зиёда аз як моҳ дар сояи ғамхорӣ ва меҳрубонии пуршафқати ин рӯздухтараки ситорагарм шифо ёфта, бо вай ҳамчун хоҳару бародар дӯсти қадрдон шуда буданд, ашк ҳалқа заданд. дар ҳамин вақт ба болои сари Зоя комиссари бемористон пайдо шуд, ки сар то по либосҳояш гарду хунолуд буд. вай ба қиёфаи тамоман тағйирёфтаи Зоя нигоҳи андӯҳгине карду ҳамон дам фармуд, ки зуд ӯро ба палата дароранд. Дадабой фармони комиссарро шунидан замон Зояро ба рӯидастони пурзури худ беозор бардошт. Сафар ҳам сари ӯро ба рӯи кафидастони худ гузошта, ҳамроҳи Дадабой ба тарафи палата роҳ гирифт. дар ин байн Игнатев, Юлчӣ ва Гуреевич боз якчанд захмдоронро аз берун ба палата мекашониданд. рӯи ҳавлии бемористон ғайр аз одамони худи беморон, боз касони аз берун омада ҳам пур шуда буд. ҳама ба ин ваҳшонияти калхотҳои гитлерӣ лаънат хонда, ба ёрии касони ҷабрдида мешитофтанд. дар байни онҳо ҳамон кампире, ки бо Сафар дар заминкан вохӯрда буд, ҳозир шуда ба касе бо овози ҳаяҷономез мегуфт: «Дидед, ба онҳо анбори нафту кӯдаки гаҳвора баробар аст. Коре карда хуни одамро резанд, бас аст. Ин
нимҷонҳои бечора чӣ гуноҳ доштанд? ҳамин вақт аз даромадгоҳи оинаҳояш шикастаи бинои бемористон дадабой ва аз қафои вай Сафар баромаданд. ба назди онҳо старшина Игнатьев бо юлчӣ омада, ба чашмони гиряолуди онҳо бо изтироб нигоҳ карда пурсиданд: чӣ шуд? Мурд, гуфт дадабой сарлӯч, чашмони ашкҷӯшидаи худро бо пилоткааш панаҳ карда. баробари шунидани ин калима Игнатьев, юлчӣ ва боз дусе каси дигар, ки дар паси онҳо буданд, калапушҳояшонро аз сар гирифта якчанд сония хомӯш истоданд. баъд аз ёрмандиҳои дигар 5 ҳамроҳон аз бемористон баромаданд. аз сар шудани парвози ҳавопаймоҳои фашистӣ ва ёрӣ расонидан ба захмдорони бемористон қариб 2 ним соат вақт гузашта буд. офтоб кайҳо ба ғуруб рафта буд, аммо бегоҳии имрӯза аз ҳаррӯза ториктар, воҳиманоктар буду дар болои сари одамон дуди ғализи нафту қир мисли абри сиёҳ вазнин шино мекард. танҳо аз шарқ ва шимолу ғарб шӯълаи нурафканҳои ин пардаи зулмотро шикоф карда қариб ба ситораҳо расидан мехост. боби 21. 5 рафиқи ҷангӣ боз борхалтаҳо дар пушт барои ҷабҳа баромада, аз кӯчаҳои бӯи сӯхтор ва чангу хок фарогирифтаи ин шаҳрчаи соҳили дарёи Волга хомӯш мерафтанд. шаб торик шуда буд, ки онҳо ба сероҳаи калони мошингард баромаданд. дар миёнҷои сероҳа марди миёнсоли ришу мӯйлабнок, ки дар тан либоси аскарӣ, дар сари сина автомат, дар дасташ фонуси бо ранги сурху зард равшандиҳанда дошт. ҳаракати нақлиётро идора карда меистод. Игнатьев ба назди мард, ки онро танзимгар меномиданд, рафта пурсид: ошно, кадом роҳ ба тарафи Сталинград мебарад? худи шумо кистед? Гуфт мард бо фонуси дасташ қиёфаи Игнатьевро равшан карда. мо аз бемористон баромадем, ба қисми худ меравем, ҷавоб дод Игнатьев. ягон ҳуҷҷат доред? ҳа, албатта дорем, гуфт Игнатьев ва ҳамаашон ҳуҷҷатҳояшонро бароварда нишон доданд. дар ҳуҷра мунтазир истед, ҳамин ки мошини ба тарафи шумо мерафтагӣ омад, худам хабар медиҳам. лекин мошини рост ба ҷои шумо раванда аз 100 наояд, дигар ҳамааш то нисфи роҳ меравад. зарар надорад, аз он ҷо боз ба мошини дигар савор мешавем. майлаш, коре карда то рӯзи дигар расида равем мешавад, ҷавоб дод Игнатьев. қарибии нисфи шаб онҳо бо як мошине, ки картошка бор карда шуда буд, савор шуда ба роҳ даромаданд. дар шаби торик мошини чароғҳояш сатру ихфо шуда аз роҳҳои пасту баланди саҳрою деҳот дакка хӯрда беист пеш мерафт. ҳар бори даккахӯрӣ савораҳо мисли ҳаппак аз ҷои нишастаашон гоҳ ба ин су, гоҳ ба он сӯи бордони мошин меҷаҳиданд. шабодаи аввали тирамоҳ ба рӯю гӯши одам мисли дами корд расида, лабу дастони касро шах мекард. Сафар дар торикии шаб чизеро набинад ҳам, бо мақсади он ки саҳрою деҳоти вилояти Сталинград, ин сарзамини дар таърихи рус машҳурро тамошо кунад, дар торикӣ ба ҳар су бодиқат чашм медӯхт. ба вай танҳо сояи дарахтон, баъзан хонаҳои чоркунҷаи дуртар аз роҳ ва саҳроҳои гӯё ба домани осмон часпида намоён мешуданд. бо чӣ мулоҳизае бошад, ки ҳамаи инҳоро вай ба деҳаи худ ва роҳҳо ва саҳроҳои то Сталинобод паҳншудаи диёри худ монанд мекард. як тамоку намекашем, таклиф кард Игнатьев, хаёли шарикони худро бурида. кани кошки, ҷавоб дод дадабой. Игнатьев
аз кисааш тамокухалтаи гулдузии худро бароварда, аз он рӯзномақоғази чоркунҷа таҳ карда шудаеро гирифту аввал худаш як порчаашро дар онда гирифт ва баъд ба дадабой Гуреевич Юлчӣ дароз кард. онҳо ҳам якпорчагӣ коғазро ба тамокупечонӣ тайёр карданду аз халтачаи Игнатьев тамоку гирифтанд. акнун дар ин шамол Катюшаи мо дар мегирифта бошад? Пурсид Игнатьев. баъд ҳамашон гирдогирди Игнатьевро печонда гирифтанд. бо домани болопӯшашон шамолро панаҳ карданд. Игнатьев бо як бор ба санг задани як порча оҳан пилтаи бензинолудеро даргиронид. оташи пилта дар ин шаби торик зарчатоб шӯъла дода, ба рӯи 5 ҷавон милт равшанӣ меафканд. баъд аз даргиронда шудани тамоку, шабода зарраҳои оташи папиросро ба ҳаво парронда бозӣ медоронд. сафар ба ин зарраҳо ҳам бо завқу ҳаваси кӯдакона чашм духта, то ғоиб шудани онҳо нигоҳ мекард. уфуқ аз дамиши офтоб шир бар ин сафед шуда буд, ки мошини онҳо ба деҳаи дарахтзори дар лаби кӯли сунъӣ воқеъ буда даромад. мо ба манзили худ расидем, ҷураҳо, гуфт марди рӯпаҳни қадкӯтоҳ, ки дар гиребони либосаш нишонаи икмол дошт. аз нишастгоҳи ронанда баромада, шумоҳо ба куҷо меравед? мо то Дубовка, гуфт старшина Игнатьев. Дубовка бошад аз ин ҷо 2-3 километр дуртар. Истгоҳи роҳи оҳан аст. ана ба ҳамон ҷо равед, бо ягон қатора то қарибии Дубовка, аз он ҷо боз бо ягон мошини роҳгузар рафта мерасед, ҷавоб дод икмолотӣ. Игнатьев ба ҳамроҳонаш аз мошин фаромада, боз пиёда ба тарафи истгоҳи роҳи оҳан ҳаракат карданд. то аз деҳа дур шудани онҳо овози ғозу мурғобиҳо, ки дар кӯлу ҷӯйчаҳо шино мекарданд, ва хуниши хурусҳо ба гӯш расида, ба ҳамаашон фараҳи аҷибе мебахшиданд. бо чақчақ онҳо ба истгоҳи роҳи оҳан омадани худро нафаҳмида монданд. дар истгоҳ ғайр аз 2 қатор ва вагонҳои сурх ва систернаҳои нафту бензин, ки паровози якаш ба ғарб, дигараш ба шарқ нигоҳ карда меистод, дигар чизе ва касе набуд. Игнатьев ба хоначаҳои бинои истгоҳ як сар халонда, ғайр аз мизу курсиҳои шикаста ва коғазпорҳои паҳну парешон дигар чизе намедид. дар девори берун ба як тахтача бо ҳарфҳои каҷу килеб сардори истгоҳ дар тарафи рости истгоҳ дар блиндаж навишта шуда буд. Игнатьев ба он ҷо рафта, аз пирамарди решу мӯйҳояш сабсафед иҷозат пурсид, ки онҳо ба ҳамин қатора савор шуда то ҷои таъиноти худ раванд. пирамард баъд аз пурсупос ва санҷиш куҷо рафтани Игнатьевро такроран пурсид. вай боз ба Сталинград ба қисми худ гуфта ҷавоб дод. ақлам намегирад, ки шумо ба Сталинград рафта тавонед, гуфт сардори стансия. чаро? пирамард чашмонашро аз болои айнак бардошта гуфт. ба ин савол шумо худатон бояд аз ман дида беҳтар ҷавоб диҳед. ҳеҷ чиз нафаҳмидам, гуфт Игнатьев. рӯзнома мехонед? пурсид пирамард. 3-4 рӯз боз рӯи рӯзномаро надидаем. ҳамин тавр? ин хел бошад? албатта намедонед, гуфт пирамард ба кадом як коғаз чашм духта. хуб майлаш, равед савор шавед. баъд аз 15 дақиқа меравад. рафта бо чашми худатон бинед, беҳтар аст. онҳо боз сафари худро давом доданд. қатора аз ҳамон роҳи оҳане, ки ҳамин рӯзҳо дар самти шимоли вилояти Сталинград сохта шуда буд, беҳад оҳиста ҳаракат мекард. 4 тараф биёбон, боди сарди сахт аз чашмони кас об мебаровард. ягон сиёҳии одам ба назар намеафтод. танҳо буғи паровоз ва зери оташдони вай
ҳар замон лапас задани оташ намудор мешуду халос. ана ба биёбони Сталинград ҳам расидем, гуфт Гуреевич дар ҷойи истодааш гирд гашта. хуш рафиқ старшина, акнун чӣ кор мекунем? Пурсид Сафар. ҳозир гӯён Игнатов ба пеши қаторарон давида рафт ва аз ӯ дар ин ҷо будан ё набудани ягон касро пурсид. қаторарон бо манаҳаш тепачаи 500-600 метр дуртарро нишон дода, бо оҳанги шӯхӣ вокзал ва сардори вокзалро ҳам ҳамин ҷо меёбед, гуфт. Игнатов ба тепачаи қаторарон нишон дода рафту боз дери нагузашта баргашта омад. рафтем бародарон, гуфт Игнатов ва боз рафиқонашро аз дидаю шунидааш хабардор кард. сардори вокзал дар заминкани катаки мурғ нишастааст, ки худашам ба зур меғунҷад. роҳи мошингард аз ин ҷо 4-5 километр мегӯяд. беҳтараш ки пиёда равем. ҳама ба таклифи старшина Игнатов розӣ шуда боз ба роҳ даромаданд. 2-2.5 километр роҳ рафта аз пеши онҳо чорраҳае баромад. Игнатов ва шарикони вай ба кадом роҳ рафтани худро надониста дар ҳайрат монданд. баъд аз маслиҳату машварат ҳама ба қароре омаданд, ки то субҳ ягон ҷои панаҳ ёфта хоб кунанд. дар мобайни замини ғалаи даравида ғарами калони пахол буд. ана марҳамат меҳмонҳо, аз болои курпаи пари қӯ гузаред, гуфт бо хушҳолӣ Игнатов. ҳамаашон ба болои ғарами пахол баромада аввал каме хӯрок хӯрданду баъд борхалтаҳоро болишт, болопӯшҳоро курпа карда ба мағзи пахол даромаданд. аз пахол бӯи заҳ меомад. ҳар замон чизе шитир-шитир мехазид. Сафар, Юлчӣ, Дадабой ба мондашавӣ ва ду шаб боз бедор будани худ нигоҳ накарда, ҳеҷ чашм пӯшида наметавонистанд. Игнатеву Гуреевич бошанд, баробари сар мондан баланд хӯрок кашида ба хоб рафтанд. Даҳбошӣ, гуфт оҳиста Дадабой. ҳамин рӯзҷураҳоямон хуб одамони ҷонсахт буданд, а? ана бин, дар болои курпаи 7 қабата хоб кардагӣ бар ин хӯрок мекашанд. ба инҳо қоил шуда ба сахтӣ тоб оварданро аз ҳаминҳо ёд гирифтанд дар кор, гуфт Сафар. қоил ҳам гапми, ҷавоб дод Дадабой. шаҳрамро ҳам додам. офарин ба падарраҳматҳо. мо бошем то ҳоло кӯдаки парпеч бар ин аз дунё бехабар гашта будаем. баъд аз фурсате ҳар сеи онҳо ҳам пай ҳам ба хоби ширин рафтанд. рӯзи дигар онҳо бо мошини роҳгузар ба шаҳрчаи қадимии вилояти Сталинград, Дубовка, ки вай ҳам дар соҳили Волга воқеъ буду барои киштиҳои ба сӯи Сталинград ва Саратов раванда истгоҳ ҳам дошт, расиданд. вале аз ин ҷо дигар реҷаи онҳо вайрон шуд. коменданти шаҳр ба ҳеҷ кадоми онҳо ба Сталинград рафтанро рухсат надод ва рухсат диҳад ҳам ба он ҷо рафтани онҳо амри маҳол буд. қисмҳои ҳамаамон ҳозир дар Сталинград, мегуфт Сафар ба комендант. мо мехоҳем бо қисми худ ба ҷанг дароем. аҷаб одами якрав будаед, бо овози дағал гуфт комендант. ба шумо ба забони фаҳмои русӣ мегӯям, ки ба Сталинград роҳ нест. чаро? пурсид Игнатов. агар ба шумо боз саҳеҳтар гуфтан лозим бошад, гӯён. комендант аз сумкааш харитаро бароварда нишон дод. қариб 15-20 рӯз аст, ки немисҳо аз шимоли Сталинград аз бозорҷо ба соҳили Волга рахна карда баромаданд. аз ин тарафи мо бошанд 5-6 рӯз шуд, ки ҳуҷуми ба сӯи Дубовка овардаи онҳоро зада баргардонда, то Ерзовка ва қарибии Орловка ақиб партофтем. ҳозир хати ҷабҳа ана аз ин ҷо мегузарад. комендант аломати дар харита гузошташудаеро нишон дод. дар ҳақиқат немисҳо дар нимаи дуюми моҳи август
аз шимоли Сталинград бо як гурӯҳ лашкарҳои зиреҳпӯши танкии худ хати мудофиавии қисмҳои моро рахна карда ба Волга баромада буданд. аз самти шимол ба Сталинград ғайр аз дарёи Волга, ки вай ҳам шабу рӯз тирборон карда мешуд, дигар роҳе набуд. Сафар баробари шунидани калимаи Ерзовка аз кисааш мактуберо бароварда аз назар гузаронид, ки ин мактубро ӯ рӯзҳои охир дар бемористон аз лейтенант Осмухин ва дигар рафиқони ҳамротаи худ гирифта буд. Осмухин дар ин мактуб аз аҳволи оилаи худ навишта хабар дода буд, ки духтарчаи вай Нина ба назди модаркалонаш ба Ерзовка фиристода шудааст. ин ҷои мактубро такрор хондан ҳамон Сафар боз ба харитаи ба болои мизи корӣ паҳн кардаи комендант чашм дӯхт. вале комендант сухани худро ба охир расонида харитаро ғондошта гирифт. рафиқ лейтенанти калон муроҷиат кард Сафар. як пурсиш дорам, мумкин? хуш марҳамат, гуфт комендант. Ерзовка аз ин ҷо дур аст? На он қадар, тахминан 40-50 километр. ба он ҷо мошин меравад? ҳа, агар ба назди немисҳо меҳмон шуданӣ бошед, бемалол меравад, гуфт комендант бо кинояи тамасхуромез. Сафар каме хомӯш монду боз пурсид. хайр, ростӣ ба қисмамон рафта наметавонем? агар шумо ҳақиқатан дилсӯзи дивизияи худ бошед, зудтар ба ягон қисми дар тарафи мо буда рафта, барои бурида гузаштани хати немисҳо кӯшиш кунед ва баъд ба дасти онҳо суруғаи полки эҳтиётии имрӯз ба хати пеши ҷанг фиристодашавандаро ва ба номи 5 кас мактуби махсус навишта дод. пас аз 1.5-2 моҳи аз ротаи худ ҷудо шудан, Сафар, Дадабой ва дигар ҳамроҳони вай охир ба полки эҳтиётие, ки аз захмдорони шифоёфта ташкил дода шуда буд, омаданд. баробари ба полки эҳтиётӣ омадан, Сафар ба даст коғазу қалам гирифта ба лейтенант Осмухин мактуб навишт ва сатрҳои аввали ин мактубро чунин сар кард. ба ҳамротаҳои диловарам, ба фармондеҳ ва бародарам лейтенант Осмухин, ба роҳбари сиёсии қадрдонам Рафиқ Ванюшин.